салом тамошобинони канали инглишхона. дар видеои имрӯза мо ба шумо 6 роҳи гуногуни пурсиши ту чӣ хел ҳастӣ ва 6 роҳи гуногуни гуфтани ман хуб ҳастамро бо забони англисӣ мефаҳмонем. 6 different ways how to ask someone is and 6 different ways how to say I'm fine. шояд шумо how are you ва дар ҷавоб I'm fine ро донеду халос. дар забони англисӣ роҳҳои дигари баён намудани ин ибора мавҷуд аст. биёед оғоз мекунем. моро пайгир бошед. тарзи якуми пурсиши ин ибора хеле маъмул аст. How are you? How are you? I'm fine, thank you. I am fine, thank you. тарзи дуюми пурсиши ин ибора чунин аст. How is it going? How is it going? ва шумо дар ҷавоб метавонед бигӯед ки pretty good, pretty good ё ин ки pretty well, pretty well. тарзи сеюми баён намудани ин ибора чунин аст. How are you doing? How are you doing? Not bad, not bad. чорум. How are things? How are things? ва шумо метавонед дар ҷавоб бигӯед ки great, great ё ин ки cool, cool. панҷум. How is life? How is life? ва дар ҷавоб мегӯед ки couldn't be better, couldn't be better. ва инак навъи охиринаш бошад How have you been? How have you been? ва дар ҷавоб мегӯед ки can't complain, can't complain. дӯстони азиз, мо умедворем ки шумо аз ин гуфтаҳои мо истифода мебаред ва малакаи забондонии худро бо забони англисӣ сайқал медиҳед. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. боқӣ саломат бошед.